агар мард 6 моҳ бо занаш қаҳр бошад ба никоҳаш зарар мерасад? Не. агар ба шарте ки мардак 4 сол занака тамоман нафақаи на шабша на рӯзша тамоман аз ҳоли кӯдакову занаш хабар нагира, занак метавона ки барава аз маркази исломӣ хати талоқша бигира, иддаша бипоя шавҳар кунад. лекин то 6 моҳу то 1 солу то 2 сола мардакое ки заношона хабаргирӣ намекунанд, ҳақшона адо намекунанд, инҳо гунаҳгоранд дар пеши худованд. инҳо поймолкунандаи ҳаққи шумо ҳастанд. инҳо пеши аллоҳ ҷавоб мегӯянд. мегӯянд ки шайтон дар ҳамин дунё як бор рост мегӯяд. устодҷон, ӯ чӣ бошад ки суханро рост мегӯяд? аслан шайтон, бародари азиз, дурӯғгӯай, яъне дурӯғ мега. лекин як гапи рост дорад ки ҳамӯ дар дунё чӣ бошад, ман надидам ин масъаларо ки чӣ гапи рост дошта бошад ки вай мақсад ӯ гапша бояд гӯяд. лекин дар асл шайтон дурӯғгӯ аст. бобои ҳоҷӣ, ман ҳар вақте ки амри маъруф гӯш мекунам хобам мебарад. 1 ё 2 дақиқа гӯш карда метавонам. аз чӣ сабаб бошад? акӯ сабабша худат як тахмин кӯ. ко амри маъруфа гӯш кӯ ба телевизора тамошо кӯ. агар дар кинову дар консерту ё дар ягон мақсади наи телефону дар ино агар хобат ки нагирифт, бифаҳм ки ай сабабҳои ҳамун сустӣ, тавфиқу иродаи худатай. яъне модоме ки дар дилат майл надорию муҳаббат надорӣ, намефорад гӯш кардан. вақте онҳоро ки соатҳо гӯш мекуниву дар он тоқат дорӣ, майл дорӣ, ҳамчи худат муқоиса кӯ ки яъне меҳру муҳаббату ихлосат ба амри маъруф камай додарест.